Салом алейкум бародарои азиз. Ҳиҷома гирифтесем бародаро ҳиҷома омадаган. Ин рекламаи ҳиҷомаи худам нест, рекламаи ҳиҷомаи бародармон Шералиай Тош такси. Бисёриётон медоненша дар шабакаҳои иҷтимоӣ беҳад фаъолай. Ои бародармон инчунин личени гаймарӣ хатирам сару кор дора. Адресҳои корхонааш дар ин инҷа мебурад дар шаҳри Москва дар метрои Беломорская. Ин инҷа ҳама пурра адресҳоша менависонам. Ози видеои пурра равон кардагӣ хичам мемонам дар давоми ҳамин видео. Тамошо кунед ва кадом бародарое ки дар Москва қарор дорем равен аз хизматрасонии бародармон Шералӣ яъне Точ такси истифода баред. Гаймаритотона личени кунед. Беҳтарин ҷой, беҳтарин табобата мегиранд иншааллоҳ. Равен бо аъзоми шабакаи Исмоил Тоҷӣ гап занед иншааллоҳ ки дар нархи умумиш скидка мешавад. Алло нигаҳбонтон мардуми Питер будагӣ рӯзои наздик дар шаҳри Санкт-Петербургам иншааллоҳ ки личени гаймарӣ та мекушоем бародаро мебиён иншааллоҳ во мефаҳмем ҳама. Ассалому алайкум бародарои азиз, авиакассаи Исмоили Тоҷик ҳама вақт кор мекунад. Рақамҳои телефоне ки дар рӯи экран мондагиам ва рақамҳои телефоне ки дар ини гуфти ҳамун гапҳо баннери пуштмон ҳастай. WhatsApp дора, ҳама вақт кор мекунад. Метавонед дар WhatsApp занг занед ё ки нависен чиптаи ҳавопаймо аст тамоми гӯшаи рӯи дунё ба тамоми гӯшаи рӯи дунёро ҳастад. Ва инчунин кадом нафарое ки аз шаҳри Санкт-Петербург аз Москва мехоҳанд граница гузаранд тариқи ҳавопаймо зола аҷа мепаранд меранд Челябинск. Ауҷа таксиҳо ҳастанд, шиносо мошинои арзон қатӣ мисол нархҳои арзон қатӣ мебаранд мебиёрандтон бо дар самолёт сувор мешавем бо мезанед мебиёед. Чем ба мошин рафтана и херавен вигиднатарай ҳам як рӯз ду рӯз дамерен мегзаред мегарден мебиёед. Ина рақамҳои телефон ними додарам ҷавоб метиҳатона ҳама вақт ҳами додарам дар WhatsApp-о ҷавоб метиҳа. Ай хидмам дар WhatsApp-о вақтҳои холигим дар ҷавоб метиҳем. Авиакассаи мо қарор дорад дар шаҳри Санкт-Петербург дар метро Приморский Железноводский 68 дар ин инҷа қурутобхонаи Исмоили Тоҷикай ин инҷа дар авиакассааш. Биёем бародарон.